ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракат. ассалому алайкум ҳамаон нафароне ки садои ман ба гӯшатон мерасад. ман як-ду сухан доштам ба бародари азиз ки шабакаи овози муҳоҷир аст ба фикрам, овози муҳоҷир. бародари азиз, вақт аз оне ки номи Аллоҳро гирифтӣ, ҳақорат накун. агар ҳақорат кардане бошӣ, номи Аллоҳро нагир. агар ту беақл бошӣ, ришта бутрош. ки риш ин зеби мардуми муъмини мусулмон аст. зеби одамое ки дар ҳақиқат шуъур доранд, ки аз Аллоҳ метарсанд. ту вақт аз оне ки аз Аллоҳ наметарсӣ, ҳақорат мекунӣ, зану модари фалон каса фалон кунам гуфта, ту фикр намекунӣ ки шояд ҳамун зан намозхон бошад, шояд ҳамун зан худотарс бошад. ана одами гунаҳгор як нафар, ту ҳамаи ҳамун оилаи ҳамун одама гунаҳгор карда истодаӣ. ин гуноҳи азим нест? аз ҳамин маълум мешавад ки ту ниқоби сирати ту тамоман дар дигар тараф аст. фикри ту тамоман дар дигар тараф аст. бар рӯи обрӯи худро баланд кардан номи Аллоҳро дар забон нагир. иншоаллоҳ ки гуфтӣ, давоми суханат ҳақорат накун. ана ҳамин мусибате ки дар сари ту омадагӣ аст, Аллоҳ тура барои ғаш будани сиратат нишон дод, ки оқибати ғаш будани сират ва истифода бурдани номи Аллоҳ барои чист? барои обрӯи худ шуда номи Аллоҳ истифода набар. ту агар дар ҳақиқат обрӯманд шуда мехоҳӣ, дар ҳақиқат агар хоҳӣ ки тура мардум эҳтиром кунанд, иззату эҳтиром кунанд, ту ба забони хуш метавонӣ ба ҳамун ки набошад муомила кунӣ. чӣ ба дигар одамон метавонанд ба забони хуш муомила карда, ту наметавонӣ? барое ки шуъур надорӣ. одами бешуъур ҳама вақт бо дашном, бо ҳақорат фикри худро ибрози дигар кас мекунад. ту вақт аз оне ки беҳақорат фикри худро иброз карда наметавонӣ, ту уже маълум мешавад ки беақлӣ. ҳама инсон аст, ҳама мефаҳмад. ҳақорат кардани ту баръакс гуноҳи туро зиёд мекунад, на ин ки туро камгуноҳ. ту аз ин чорчӯбае ки ҳоз дар Аллоҳ туро дар ҳам чорчӯба партофтагӣ аст, дар мусибат партофтагӣ аст, ту роҳи халосӣ надорӣ дига, барое ки то тавба накунӣ. ту баръакс ҳози тамоми одам ки ҷанг карда истодаӣ, ҳақорат карда истодаӣ, дашном кард. бародари азиз, боз мегӯям ки агар хоҳӣ ки ба обрӯ шавӣ, аз ҳақорат кардан даст каш. ба муомилаи хуш, бегуноҳ буданда ба муомилаи хуш исбот кун. факт биёр пеши мардуме ки ман бегуноҳам. далел биёр ки ман бегуноҳам. ана ӯ қиморе ки ту мондаӣ, ӯ 100% ҳаром аст. иншоаллоҳ мегӯ ӯ ҳаром аст. ӯ мошини ту ҳаром аст, бародар, қимор. барое ки ман 1000 рубл мисол билет харидам, ман ҳамо 1000 рубл оши нони худи ҳалоли худ май. барои чӣ? 400, агар мошине ки гирифтам 499 ҳазори дигаш барои ман ҳаром аст. барое ки ман барои меҳнат накардам, арақи ҷабӣ нарезондам. боз мегӯӣ ки бародари муҳоҷир ба пеш қадима. охир ту бадбахт ки куҷо бирем мо? анами шумо барем бадбахто будем ки тоҷикоро кидат кардем. анами шумо барем бадбахто будем ки тоҷикоро раҳгум зарондем. боз мегӯ ки ман аз Аллоҳ метарсам, Аллоҳ ҷони мана мегирад. не ки ҷош мешавад ки Аллоҳ ҷони тия ба анами бандаҳош сабаб мекунад ки бандаҳо ҷони тура мегирад. ина нағз дон ки ҷона Аллоҳ мегирад. дуруст, кай Аллоҳ хоҳад ҳамун вақт мемурӣ. не ки сабаби мурдани ту мумкин ки анам бандаҳо шава. мумкин ки кадом дора сарта гиран, ҳамун сабаб шавад туда. ина нағз дон, нағз фаҳм. ту фикр накун ки ба ин беақлит ба пеш мерӣ. не,
қафо. ту просто худта шарманда карда истодаӣ, дига ҳеҷ кара худта шарманда карда истодаӣ. охи обрӯ мехоҳӣ, ту худта популярӣ карда мехоҳӣ ба забони хуш, беҳақорат. одаме ки беҳақорат на сухан мегӯяд, мисол ҳама важатш мекунад. мегӯяд ки воизон чун ҷилва дар меҳроби минбар мекунанд, то па хилват мераванд он кори дигар мекунанд. ин суханҳо дахл дорад ба ту, ин мена.